ширин бар ту мегӯям зодрӯзат муборак муборак фасли баҳори ҷавоният муборак ту духтари зебову арзандаи хонадон дар ин рӯзи мавлудат ин гул муборак муборак. чӣ? танҳо гул? муҳаббат, ту аз ман чиро интизор будем? ту чандин маротиба маро фиреб кардӣ. мегуфтӣ дар рӯзи зодрӯзат гӯшвории тилло меорам, лекин ҳамаш дурӯғ будааст. ту медонӣ ки дар ҳаётам танҳо ба ту дил додам. наход шахси дӯстдоштаи ман дар рӯзи зодрӯз танҳо гул биёрад. медонӣ дугонаҳоям ба ман чиҳо оварданд. агар гӯям бовар намекунӣ. даро бо чашмони худ бин. медонӣ ба дугонаҳоям дӯстдошташон чӣ ҳадя мекунанд. зару зевар. аммо ту бошӣ танҳо гул овардӣ. афзалшо мефаҳмӣ, танҳо гул. ишқе ки ту хандаша ёд мекунӣ, аву смайликро рӯй мекунам. да дасти гарму нарми ӯро мехоҳӣ, аву ту да лайк мемонам. ҳамия ишқи ӯзира Хамид Шаҳр Рекордс. ишқи ӯзира фақат саршави ширине, хандаву нозу нигоҳаш аввалда чӣ ба мание. румоли сараш хамшавида дасти пеши бараш, салом ба ноги дастош даруш метова шармаш аввалда иҷозат пирсак дили пир боваридай. шинос мекунӣ шӯрада меги янгадамие мефахри ярусил хушрӯҳай намеброяй. гапат бачота телефон бисёри бад мешава зайнит. нею хели нест намекуна изминят, ӯ мара дӯст медорад. ту аввал ҳама реклама бки яки шанси ту аста қили ҳуй хурдай гиреҳу қили нава бас шон метони бахши тарифи аруси мошита ишиш ранги брило кашолай калиди мошинда сар бошад тоқи бисёр ушлашин мешава дигарш бля дилда аллова ё намешава просто бахшиш бояд бириш нигоҳ карда рушта бугӯя сука да наху изминят наход ҳамаш ради сумай рашк мезеби бад меҷиқа гумешава контрола демо дарда фалон ҳарокани румолат вроди бу паслатиш кади бегӯша тида ҷавоб бархастиш қати дигари жуда пох тида заяб у намесӯза чиба намекунаш таъсир вроди бу мара хати дугонаш даст ба дасти уда намекна таъсир у нағз надида буд ку бад яке ӯ заёби барқаскори бля буду ана сухтана рашк чи бай хели шидах не у будагай вақтиш дил тика тика хита қапида намеша меги бизани вы қапиш неки сарнатиша да пеши чашми дига духтаро наметован тока аму ҳаи дунё ҳама амура мекован рашк мезеби бад меҷиқа донистай ки хушручай по-любому медони гапш метанай қафошану дар як минута ҷои ту метона ё васата ама ранги у намиёвам гуфта меқапи сарда хиёл мекунӣ намешава беу бояд ду боша ҷанги ҳақора дохир бо мебахши гуноша бо шумо якҷояед бо шумо ҳаму пара неки ида по-любому долга намебара гуноҳ набахшидиш бо мекна такрор ба такрор ушедид ки беу наметони утуда дар коре ҳаррӯз ҷанг ҳақорат начо бади доказат ки ту да бади ю мезани ва у да бади ту ахир мераса ҷудои ҳақиқатан да ҳақиқиш овозаи номуш дидем шақати уш қатиш пас ти пена мекунӣ одат мегузара бо вақт ту бади ҷудои уже медони чие кайф ту уже ҳашав клуб да ҳашав живой музика бирез десатта виски редбула қатиш қушка мезани меброй саҳна рақосаи набева чико дори едихта блядтай кай рақосаи ичи формаҳай баҳонаша ичи ёзи ховай ту натури ҳамуи ё просто монанди уда номи чие хапай неки бефаҳми ки ҳамуе чашмои пири ёвуш мехоҳа қичоқит кина мехоҳа бо бубахшишай сархатит сар кина мехоҳа ранги аввала тайёрай ҳама чӣ да бизан ҳақоратиш ки да яру сад бор саҷидан биги доказат мекуна дилам мекуна гапта барои урам зада бадиш ҳар шабе мехира қабда яке ҷо қати ки мефораш ё ки не як баҳона ҳаррӯз ура ёрдамуш наметане касалам и гап уже ки наши хича меқапи давалда неки дига наши чашмош зора дора ки биги соҳиби маша пушаймону мара бахш мега намефаҳми гапша ай сар то погӯё
Ovi jahmere za kajfa duže обломай настројот ме греза Бефорот бариша дели џосо автолексија Хони да болој сараш неки бефој дај Ови рехтата замина намешава гирифта Обруј уже рехе хыта бому нарехта Фикри зиндагита кы хајатиты Фарзандлата юра сартеты да дили дигакас Дори џота дыбисјотар дигакаса дар кори И да не шон хыта вина ваднагу Ај биты несте не интихоп шакадаку Ты кисмати дигакаси борогујо намеш носиш Намона е сарбрасиш Намона е сарбрасиш